ба ҳамагӣ салому алайкум. дӯстон, чӣ хеле ки ба мо шумо аз хабарҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ маълум аст, Дубай зери сел қарор гирифтааст, яъне ки дар Дубай борони сел борида истодааст. бархе аз олимон инро яке аз буҳронҳои иқлимӣ мегӯянд, вале баъзеи дигар дар чунин фикр нестанд. онҳо мегӯянд, ки ин буҳрони иқлимӣ неву буҳрони инсонӣ аст. буҳрони ҳамон инсонҳое ки ҳаракат карданд ки бо қонуни тавозуни коинот бозӣ кунанд, ҳамон инсонҳое ки ҳадди худро гузаштанд. соли 2021 Амирати Муттаҳидаи Араб бо сармоягузории $20 миллион кӯшиш кард, ки борони сунъӣ ба вуҷуд орад. онҳо дронҳо ва ҳавопаймоҳои бесарнишинро ба осмон мефиристонданд ва онҳо аз худ энергияҳои зарарнок ҳосил мекарданд, ки дар натиҷа боиси тавлиди абрҳо мегаштанд ва ин абрҳои ба таври сунъӣ пайдо гашта боиси таъмин намудани борон дар замин мегашт. оё ту ҳастӣ, ки бо тавозуни коинот бозӣ мекунӣ? хуб, агар ки пурсед, ки борони сунъӣ бо офати табиӣ чӣ дахл дорад? барои ҳамаи ин саволҳоро ҷавоб гирифтан ба сураи Зухруф ояти 11 назар мекунем, ки дар Қуръон Худованд чӣ гуфтааст? الذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. яъне ки Худованд мефармояд, ки мо обро аз осмонҳо ҳамон қадаре ки лозим аст ба як андозаи муайян фуруд меоварем. ин фарзанди инсон бо сохтани сунъии ҳама чиз дунёро ба як зиндон мубаддал гардонид ва акнун ки хост боронро низ сунъӣ кунад, балояшро гирифт. албатта қонунҳои табиат ва коинотро ҳамон зоте медонад, ки офаридгораш аст. хуб дӯстон, ин гуна шарҳҳо, ин гуна фикрҳо то чӣ андоза дуруст аст? агар ягон фикре дошта бошед, дар зери комментарий фикрҳоятонро нависед.